Ассалому алайкум, бо шумо ҳастам ман Бузургмеҳр Шарипов ва шумо дар канали Оянда қарор доред. Ин якумин наворест ки ба канал ворид гаштааст. Агар шахсоне ки донанд, ин якумин канали мо нест. Якумин канали мо Кайҳон Тиҷӣ аст ва шумо метавонед ба он канал низ ворид гашта ба худ наворҳои писандидаро пайдо намуда ва тамошо кунед. Чӣ гуна ки дар канали Кайҳон Тиҷӣ ба шумо ваъда дода будам, дуюмин канали худро ҳам сохтам. Мақсад аз сохтани канал дар соҳаи ютуби тоҷик зиёд намудани каналҳои шавқовар аст. мавзӯъҳоеро ки ин канал дар бар мегирад, оиди онҳо мехостам кӯтоҳ маълумот дода пешкаши шумо кунам, аммо имконият даст надод. Аммо ҳамин хел кӯтоҳ мухтасар ба шумо мефаҳмонам ки чӣ мавзӯъҳоро дар бар мегирад дар оянда ин канал. Дар оянда дар канали Оянда оиди чизҳои худсоз, яъне самоделка, оиди лайфхакҳо, таҷриба, омӯзишҳо ва шояд оиди сайру сайёҳат низ навор омода карда шавад. Ба канал обуна шавед, фикроятонро дар комментария нависед, ба видео лайк гузоред агар маъқул шуда бошад ва ба дӯстонатон фиристед. Хайр, то наворҳои оянда дар паноҳи Худо бошед.